Master Asia, Rarik, Navik MC, Asia Record. با خاراکتری بزباولیش باترشید بعد لیلی خفاشی دا چشما کشترشید حیاتی نوش سرشید دخترکی خونگی صورت دوی نوش اینستاگرام да бромад як донагӣ ҳар бегату фоткаи нав дугонаи нав пода красовка шар прогулка да шар ту бе шарм ҳама ҷота реклама кадам бигӣ рафтам бигӣ калям барода бишине дам бигӣ омӯхта набади у вақт нокия билайн дошти у вақт мада майл дошти аммо чен кашки рӯзи зод рӯзат намебурдуму цун ба даста и вақт ай ма биди шав то саҳар намешишти орзуи ӯ мекардам вақте профилиш маҳкам буд суратҳои худаш набуд пири картинка буд статусҳои селфиёш кати метанам ёки туя дига орзуша намекунам уже профилиш ҳуя тайёр будам мадои момонум ҷон мадаҷониш агар ки нигоҳам мекард ҳаррӯз чени телефониш эҳтиёт мекард ишқнума ранги логину паролиш ситорашид инстаграм да дихта ба ҳусну ҷамолиш тайёр будам мадои момонум ҷон мадаҷониш агар ки нигоҳам мекард ҳаррӯз чени телефониш эҳтиёт мекард ишқнума ранги логину паролиш ситорашид инстаграм да дихта ба ҳусну ҷамолиш барқастам нишонате ҷурта лайкиш намон каменака фоткаша пардаи дилата надрон у телефони дастита нишонаи даҷола як чашм дора ай пеша қаторка селфиёра экавги мастима осонак рафти ай дастима ти инстаграм давоматда бахшидам ҳастима падаркаи матда эруи мера муҳаббат буд неки да чашмита просто барои я сурат буд э ҷони ма ёди рашкаданои дурухтам ма инстаграма барои надидани та фурухтам и то нашид бо бади чанд қамадидам профилта уже мада дер будак уже ёфти андилта сторис тағам набоша описания любви ай неки маълум ай ҳаёти мо нестай барои ки ай ман надонум у касера байда нағз дидагӣ ай ҳаёти ёзираба ишқи инстаграм ҳамӣ ай тайёр будам мадои момонум ҷон мадаҷониш агар ки нигоҳам мекард ҳаррӯз чени телефониш эҳтиёт мекард ишқнума ранги логину паролиш ситорашид инстаграм да дихта ба ҳусну ҷамолиш тайёр будам мадои момонум ҷон мадаҷониш агар ки нигоҳам мекард ҳаррӯз чени телефониш эҳтиёт мекард ишқнума ранги логину паролиш ситорашид инстаграм да дихта ба ҳусну ҷамолиш ситорашид инстаграм да дихта ба ҳусну ҷамолиш Asia Record.